Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарон. Ман Абдулғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Чхеле ки номи видеоро шумо дида дар омадем бародарон, ман ози шумода пурра карда мефаҳмонам. 10 сол қариб таҷрибаи кории худам ки дар Москва. Ман дар ҳама ҷо кор кардам қариб. Официант, бармен, кальянщик, стройка, курьер, дворник, грузчик, администратор, такси, директор, менеджер, кассир ва дигару дигар. Даже дорожная разметка, асфальт, в общем, неважно. Нигоҳ кунед бародарон, мо ози камакак номнавис карда мондум, айрӯи ҳамин шумода мефаҳмонам. Якум бошад тарзи кор ёфтан дар Москва, не только дар Москва, дар ҳама шаҳрҳои Россия ва дигару дигар, ключевой момент и шиносоӣ. Чанд қадар шумо шинос бисёр доред, ҳамон қадар возможности хуб дорем ки кори хуб биёбед, маоши хуб катед, ё ки директори хуб боша, мисол муомилаи хуб боша ва дигару дигар, ира прекрасно ҳаматон медонем бародарон. Дуруст? Чанд қа бисёр шинос дорем, ҳамон қа бисёр возможност дорем. Барои ҳамин беҳтарин мешавад ки ҳамин як момент хеле тиллочияи бародаро мардуми худмонда шермард бидан мона ки шумо дар раҳро дар любой ҷо любой тоҷика диден шиносша просто биё изо накаш бародар. Салому алейкум, бугун недавно Москва омадагим бародар, беҳтарин мешавад номеро табити мисол шинос шем бародар шем ва дигару дигар. Ман боварӣ дорам ки агон кас не намега. Дуруст, ҳаракат кунед, контактотона зиёд кунед дар Москва. Зиёд кунед, давай момента ки мақсад хизматат мераса, зангаш мезани, мақсад чизе дасташ меятра, дастгирӣ мекуна. Не то что пешай корот ғалтидан, мардуми мо бисёрш нағз мебинан, я момента ма камтара тема мебирон бародаро, ами вақти кор ғалтид ба шиносамонда занг мезанем. И хелде ки вақти саломатимон хубай, кормон ғалтидаги нестаем, мо ба ёд намёрем ҳамон бародароро. Барои ҳамин ози пауза бҷик, ям бародар да замза якам таравво пурси ки ба давомша тамошоки бародар. Чанд қа шинос бисёр дори, ҳамон қа бисёр вероятност того, что шумо кори хуб биёбед бародаро. И якам чиз, ключевой момент. Дуюм, и дар ҳолате ки шумо бародаро чихе бугум мардуми мо нағз мебинанд. Ман личнам тариб бидам вақти пеш ҳамин любой магазин мерафти, анкетаи ман пур кардаги дар ҳамон ҷо истодагӣ буд, ман ждат мекардам ки кай мада занг мезанам. Кор мо утра намекова бародаро. Мо бояд кора ковем ёбем. Чихеле мегам ҷӯянда ёбанда. Нигоҳ кунед, ман мисол меорам бародаро, вақте ки шумо мехоҳед кор ёбед, чӣ бояд кард? Берин мебароед, любой магазин медороед, директора файрод мекунӣ, администратора файрод мекунӣ, менеҷера файрод мекунӣ, склад мерай, завод мерай, мисол фарқият надорад. Магазин медороед, я ишу работу. Ман метавонам кассир кор кунам, ман метавонам охранник кор кунам, ман метавонам директор кор кунам. Вақте ки шумо чемаи анкета пур кардан шиносо хитон смелост набирад мекунем, берин дарони кор, мақсад директора вай касе набоша ва ё шуморо мебина, и хеле да возможност бисёртараи кор ёфтан чемаи анкета пур кардан ва ё сразу шуморо мебина, сару андомтона мебина, прическа мисол тоза, коротки, грамотна ба забони русӣ, сразу мумкин ки кор да қабул кунад. Якч қабул намекуна, дуюмш қабул намекуна, сеюмш не, чорумш мекуна. Мардуми мо омӯхтаам, бо мегӯ мо нағз мебинем рӯзи дар рӯз дар диван иштаги телефон бозӣ мекунем бародаро. Тамом. Кор нест, кор нест. Я моҳ мегзарам, муонам кор наёфтаем бародаро. Барои ҳамин мисол меорам, Томас Эдисон, бисёриётон медонем бародаро. Шахсияте ки лампара ихтироъ кардагиай. Дуруст? Чандин бор да? 1000 бор. 999 бор задагиай, 1000 бор, ҳазорум борда уже тонистагиай, свет гирон шидагиай. Конечно, ки ҳама ба қувваи Аллоҳ, ла ҳавла ва ла қуввата илля биллаҳил алиyyul азим. Қуввае ки Аллоҳ дора, ҳеч ка надора. Ё сабаб шидагиам, ҷои вайаш нест. Но ман ира барои чӣ мисол овардам ки баъдаи 10 кас, 20 касе ки шумода отказ кард, мақсад оиди кор. Шумо роҳ афтода нашед. Бо 1 миллион та дигар ҷои кор аста, 1 миллион магазини дигар. Иш нашид, вайш тарав, вай нашид, вай дигараш тарав. Тамом. Беҳтарин мешавад. Сеюм и Авито. Интернет. Нигоҳ кунем бародарон. ҳозир бисёрам дар Авито, мисол машиннико ҳастанд, кор предлагар мекунанд, мерай маоши хуб нестай дигару дигар. Но все равно дар Авито ҳам бисёраи корҳои хуб. Мақсад зан заден, документотона ҳар каса равон накунед, бовар накунед, бефоида ба фоида. Рафта айпеш бинед мисол. Шумо шавобмист дар кораед, дарони Авито медороед, вакансия медороед, шавобмист менависед. Водители дар кораед, Авито медороед, водитель менависед. Мисол грузчик дар кораед, Авито медороед, грузчик менависед. Бисёри мардуми мо як чиз метарсанд, изо мекашанд. Забони русиро намедонем, меган изо мекашанд. Беҳтарин суханон гуфтагиай шоир, заҳрбодо шири модар бар касе ки забони модарӣ гум кардааст. Лекин ин маънои вайра надорад ки шумо мисол чӣ бугум Россия рафтем ки ҷои рафтем ба забони тоҷикӣ гап занем.
не бародаро. Шумо Россия даин, дигар шаҳр даин, беҳтарин мешавад ки ҳурмат, эҳтиром якдигар дар шава забони русӣ ка дигар бизанед. Ҳозир ман ду та забони русиро медонам, як ҷурам ка дигар мезанам, якдигар мешавад ки мегӯям ту русиро медони хата таъриф мекунӣ. Ман хама таъриф намекунам, ман ният дорам ки хушрӯтар ёд гирам. Барои ҳамин издивоҷ накунем, прикол накунем якдигартона. Чанд хавурусӣ бисёр гап занед, ҳам хавуруситон хуб мешавад. Баъде ки кора аявито ёфтем, спокойно зан занед, мақсад гап занед бародаро. Беҳтарин мешавад. Ба забони русӣ аявито корро ёфта, изо накашида гап занед. Сеюм дараҷа бародаро и увольнение. Мақсад дар ҳолате ки мешавад шумо ягон ҷода кор мекунед, як кори зур меёбед, нағз мебинем мардуми мо. Чӣ кор мекунем мо уже кори зур ёфтагем гуфта баъд ира мезанем, дигаша мезанем, ҳақорат мекунем, ёки ҷанг шида ай кор увольняться мекунем. И дуруст нест ай бародаро. Ман рӯи таҷрибаи кори худам мегӯям, шидагӣ буд момент, як чанд сол пеш, 5-6 сол пеш. Мисол вақте як кори зур ёфтӣ, пешай ай кор увольняться кардан, ту оборои мусулмоноӣ, оборои тоҷикоӣ, оборои хонагиёти ва дигару дигар. Беҳтарин мешава 500-600 рубл мешава, агар директори духтар боша, занак боша, бидро магазин дишкала биги, пешай увольняться кардан, барбите, бигу с вами приятно было работать, ман мерам дигар ҷо. Барои чӣ? Дунё чархуфалак кай мегӯям бародаро. Вақте ки шумо увольняться мекунед аиҷа мерен, худо нишонати давли ягон гап мешава. Ёки Тоҷикистон мераем, ё мешава момент ки ту мехоҳӣ кори аввалат баргардӣ. Зан мезанӣ тра сразу болои даст карда мегиранд корда. Аи хел ки мо бигем мо увольняться мекунем, дига иҷа намеёем, всё иди, давай ира ақорат кун, вара ақорат кунам. Но ин нодуруст ай бародаро. Дигар момент ама шумо да мисол меёрам бародаро, и оиди бо булҳавасӣ, буварии мо кори зурам ёбем, даравай кор мебурӯем. Ирам нодуруст ай бародаро. Совети ма ияй. Як кори зур меёбӣ, и корда нагӯли. Як ҳафта 10 рӯз отпуск бигирем. Мисол такси биромаданӣ, доставка биромаданӣ, ё ягон заводи дигар мебурӣ, худ да як ҷо зур кор кардистӣ. Но намехоҳӣ кори бадам ай даст битӣ, яъне и кори хуб ай даст битӣ. Чӣ бояд кард? Директор ка гап мезанӣ, ёки менеҷера, ёки управляющий, фарқия надорад. Шумо мегӯем ки мақсад ман як 15 рӯза ҷавоб битем. Кори хонагия ягон, худо аки бубахша, ман намедонам дар ислом дуруст ё не, но и правильный подход меша бародаро. Шумо ва ёро фиреб намекунед. Шумо худтона страховка мекунед ки мақсад яке равадаку у кор шумо да маъқул нест. Равадаку тош то шумо да абишат кардесиям дар уҷа шумо намебинед амира. Аиҷа шумо увольняться мекунед, меред дар берун мемонед. Барои ҳамин чӣ бояд кард? Шумо занг мезанед директорда ё назди директор меёед, мегӯед, такая ситуация, 15 дней выходной нужен. Надо. Хай ягонаш мумкин отказ кунад, но бисёриё бовар дорам рӯзӣ мешаванд. 15 рӯз ки аиҷа ту ҷавоб мегирӣ, метавонӣ 10 рӯз барои да уҷа кор кунӣ, 10-12 рӯз. Диди ки кори уҷа маъқул шид, миёи пеши, меги бахшиш, ман кор кардан наметавонам. Ё ки дар уҷа мегӯӣ ки ман 10 рӯз дигар дар ҷои кори аввалам кор мекунам, штоби ҷои ман да одам биёва, и боле ҳурмату эҳтиром катӣ мешавад. Пеши директор миёӣ, мегӯӣ ки хай ситуация ами хеле ки ман мебурам ай кор, мисол нада кори зур ёфтам намегӯю, хай ягон чи мегӯ, но бугиам чи намекунам, но беҳтарин мешавад ки нагӯй. Но ман метавонам мегӯям 10 рӯз кор кунам то ягон замина одам ёфтанам. И беҳтарин мешавад бародаро. И ҳурмати эҳтирому ва дигар. Мерем далши. Бисёр мардуми мо таланти хуб доранд, но гуфти рӯзҳо ки к большому сожалению дар даруни стройкаву складо талантошон хованд. Ма ягон майда дили нияти пасзанӣ мардуми бародарое ки мақсад дар складу стройка кор мекунанд надорам ки ма ёро пасзанам. Не, беҳтарин шахсиятҳои шерои нар мегӯям ки мардаке ки гордост дорад шумоем. Падартонда раҳмат. Морам кор мекардем. Ма барои чӣ гуфтестам мӯзе? Шумо маро дуруст фаҳмед. Мақсад талантотон насӯза мегӯм. Шумо шермардем айвай тарафе ки мисол гордости мардагӣ кардем, склада, стройкада, мисол завода як ҷода ҳастан кор мекунем. Ман кор кардагиам. Чемай дуздӣ кардану мардума фиреб кардану мақсад мошенникию дигаре ки яхел номардум мекунанд, қувваи даже зана надоранд, мисол сдаваться мекунанд, дар ҳаёт меранд, дуздӣ мекунанд, якдигара фиреб мекунанд. Так что ҷои вайш нестай, мана дуруст фаҳмед бародаро. Талантотона ҳаракат кунед, баровед. Яъне ман дидагиам духтуро ҳастаед, дидагиам инженеро ҳастаед, дидагиам мисол шахсиятое ки таланти хуб доранд, устургӣ, лекин дар стройкаам, лекин дар складам, дигар. Шумо метавонед параллелна дар ҷои кортон мисол развит кунед таланти худтона. Ё ки шахсиятое ки дар Тоҷикистон ҳастед, дар дигар ҷо ҳастед, ман шумо да мисол меёрам, як обични устои мошин, ягон чашмандӣ надорад. Шаурмист ҳам як талантай.
Power иран беҳтарин талантаи оликошон айстройка ва айсклад ва дигар ҷода баландае ки спрос ҳама вақт ҳастае бародаро. Дуруст? Дуруст? Дуруст. Хачива талант намекунӣ агани. Барои ҳамин пешаи Москва омада беҳтарин меша параллелна таланти худона тайёр кунед, чтобы дар берун намонед Москвада. Чизи ҳамин спрос дорад ҳама вақт барои мардам дар кораи. Кафе дар чойхона дар Power дар кораи. Устохона дар мисол автосервисо дар чи дар кораи, устоҳо дар кораи. Чӣ ба шумо намекунед намерам? Ё ки ман мисол меорам бид моменте ки ман дидим бародареро ки кори шаварма гуфт. Мо ёфтем кори шавармара гуфт я 10 рӯз бепул кор кунад ёд бигирад. Не гуфт шумо девонаем чи ман 10 рӯз дар оҷа кор мекунам. Нигоҳ кунед ки мо тайёрем 3 моҳ бекор хорем, но наметавонем ки 10 рӯз бепул кор кунем, зато ёд бигирем. Шумо чӣ фикр мекунед ин қа бизнесмену, ин қа миллионеру, я умрам хеле миллионеру ман дагиам мисол. Не охи бояд мо иногда худмона пожертвовать кунем барои фоидаи худмон. Агар ҳамон гӯш мекард, агар ҳамон меомад 10 рӯз кори шавармаро ёд мегирифт, мумкин ҳозир точкаи шаварма мекушод. Ҳозир шумо конечно мегӯед чӣ хел бая шавармист точка шаварма. Ман бисёр бародароро дагем ки омада шавармист кор кардагиам, системаро азёд кардагиам, ба шавармист шида рафтагиам бародаро. Дуруст? Дуруст. Барои ҳамин бародаро биён як хоҳиши бародаро ман якум шуд. Дуо дар ҳаққи ҳама бародарои тоҷик, бародарои ғариб. Якум шуд Аллоҳ эмони моро мустаҳкам бигардонад. Дилу гурдаи мардакимона битя ки штоби ҳама вақт дар бари ҳамдигар бошем. Ман хирсан шидам рости гап вақти Санкт-Петербург рафтам, ман дар Москва ин қадар надида будам действительно. Дар Санкт-Петербург Сидной меган бозор онҷа рафтам, масҷида чӣ хел бародарои тоҷик якдигарро дастгирӣ мекунанд, чӣ хел ҳурмату эҳтиром мекунанд, масҷида дигару дигар. Худо дар ҳама ҷо ҳамехел боша бародаро, якдигарро дастгир кунем, чанд қай метонем, акау додаро, апау хоҳаро ва дигару дигар. Биёин ман дар охир бародаро шумо да тоҷдорон персонал мумкин ки бисёротон уже медонед кадоме ки дар Инстаграми ма ҳастад, кадоме ки дар Телеграм ҳастад. Шумо да ман як бори дигар мисол шинос мекунам. Мо ҳамин хел площадка тайёр кардем дар Телеграм, ссилкаша ман дар поён мемонам, дар омада подписатсия кунед. Лично худам пеш мебарам бародаро ва сразу бахшиш мепурсам. Ай шахсиятое ки ман дар навистам камтар нодуруст фаҳмидам, ҳозир мефаҳмонам. Ман дар ин сайтҳо ҷои кор мемонам, корҳое ки ман отвечат мекунам. Дар уҷа чӣ гапе мешава, ответсини маем бародаро. Ҳамхелӣ кардам, ман объявит кардам, вақте хабар кардам, ман да яде бародар кор пешниҳод кард, гуфт реклама ки рости ман да касе менависа, ман мерам уҷа мебинам. Агар дар хотиртон боша, ман Липецкий област 600 километр қариб рафтам, сиёнка кардам, омадам. Ман метавонистам ҳамонҷа нарафта дар бораш гап занам, сумма бигирам. Лекин ман рафтам бародаро, барои чӣ ки ман ответсини мешавам, барои чӣ ки ман ҳамон азоборо дидагим, медонам чӣ хел мардами мо азоб кашидагиам, чӣ хел ман худам азоб кашидагим. Ай бародар мара камтар суханои қабе зад, ман ӯро мебахшам аз барои Аллоҳ, чунки ӯ мара неправильно фаҳмид, манам ӯро мефаҳмам. Ӯрам мумкин мехост мардам да ёрдам кунам, но ман вақте гуфтам ман мерам корта мебинам, ай гап гирехтам. Бародарое ки мана кор пешниҳод мекунем, шумо бояд тайёр бошем ки ман миём ҷои кортона мебинам, коригаро кати гап мезанам, факти доказательства мегирам, документотона мегирам, баъд кора мардумда пешниҳод мекунам. Барои ҳамин ба сари баланд ман шумода метавонам пешниҳод кунам. Тоҷдорон персонал бародаро Инстаграмам ҳастай, Телеграм кардагим, ссилка дар комментария. Дар уҷа ман фақат корҳои проверка кардагӣ, гарантия кати ки маошотона мегирем, шуморо ягон кас фанду фиреб намекунад. Ҳама корҳоро ман анализ карда, проверка карда шумода меорам. Метавонед смело подписаться кунед, ай хабарҳо хабардор бошед. Тамоми ҳамин хизматрасонӣ ки оиди ғарибӣ мешавад, ҷои кор, ҷои хоб, документ, мумкин ягон дигар бизнесҳо, ҳамашон дар ҳамин Телеграму, дар Инстаграм мешавад бародаро. Шумо дар боша ягон кори хуб, шумо метавонед мақсад дар номерои WhatsApp менеҷери мо нависед, мо мерем корҳоро мебинему, якдигарро дастгирӣ мекунем бародаро. Смело. Нияти ман основном ҳамин буд ки беаҳамиятӣ накунед. Чӣ хеле ки шумо дидед нози бародаро, заряди телефони ман мурд, давомаш дар даруни мошин мо рафтестем. В общем, контент худаш худ чана мекуна, бояд иногда позитив боша, бародаро дар ҳаққи якдигар дуо кунен. Ва как всегда, чӣ хеле ки мегуфтам, боз як бор дигар такрор мекунам, бародаро достон оинаи ҳамдигаранд. Барои ҳамин агар ягон камбудӣ диден дар видеои ма, нависен, иншоалло мо ислом мекунем. Ягон ҷои ваяш нестай. Ба воситаи WhatsApp, Viber, имо чӣ хеле ки метавонед шиносотон дар видеоро равон кунен, ҳамаро бохабар кунем бародаро. Ай хотир набарорен, дар комментария ма ссилкаи Телеграма мемонам, тоҷдорон персонал оиди ҷои кор ёфтанд. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.